дӯстон, хушхабар барои тамоми муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд ва документҳояшон мушкилӣ дорад. Пас мо ба шумо Акай Баҳодурро тавсия медиҳем, ки беҳтарин шахсият аст ва тӯли чанд сол дар ин соҳа кору фаъолият дорад. Агар дӯстони азиз ба шумо регистратсия, патент, ННН, синист ё турудавои договор ё мигратсиони карта дар кор дошад, марҳамат ба Акай Баҳодур муроҷиат кунед. Иншоалло ки ҳама корбора документҳоро тахт карда медиҳад. ва аз номи канали мо дӯстон Насим Теҷа ҳатман салом расонед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем.